муносибатҳо рушд меёбанд ва сарчашмаҳои нави ҳамкорӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. акнун ҷумҳурии тоҷикистон ва подшоҳии муттаҳидаи британияи кабир ва ирландияи шимолӣ барои додугирифти бештар дар бахши саноат корбарӣ доранд. бори нахуст дар биржаи фондии лондон форуми саноатии маъдании тоҷикистон ва подшоҳии муттаҳида баргузор гашт. идорбинии коршиносони соҳавӣ дурнаморо барои ҳамкориҳои минбаъда бознамуд. ин иқдом ки бо дастгирии сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар подшоҳии британияи кабир ва ирландияи шимолӣ ва ташаббуси вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гашт, бештар аз 150 нафар соҳибкор, сармоягузор ва намояндагони сохторҳои марбути ду ҷонибро ба ҳам овард ва майдони муносибро барои гуфтушуниду дарёфти шарикони нав фароҳам сохт. сафири ҷумҳурии тоҷикистон дар подшоҳии муттаҳидаи британияи кабир ва ирландияи шимолӣ рухшона эмомалӣ форуми мазкурро майдони муносиб барои тақвияти ҳамкориҳои соҳавӣ маънӣ дод намуда таъкид дошт, ки дар чорчӯби тадбири имрӯза ва дигар чорабинии оянда муносибатҳои дуҷонибаи мутақобилан судманд ба зинаҳои нав хоҳанд расид. ин форум дидгоҳи муштараки моро барои ба ҳам овардани иқтидори геологии тоҷикистон бо таҷрибаи британияи кабир дар соҳаи молия ва идоракунии технологияҳои кӯҳӣ инъикос мекунад. тоҷикистон дорои потенсиали бузург аст ва метавонад ки дар бозори ҷаҳонӣ мақоми хосаи худро пайдо намояд. захираҳои бои табиии тоҷикистон аз ҷумла дар бахши маъдан василаи муҳим барои роҳандозии ҳамкориҳои дуҷонибаву судманд ва дарёфти шарикони нави тиҷоратӣ маънидод гардида, ҳамчунин фазои сармоягузории кишвар ба меҳмонони зиёд муаррифӣ шуд. таъкид гардид, ки имтиёзҳои давлатӣ ба афзоиши ҳаҷми сармоя ба кишвар боис гардида, аз бартариятҳои он сармоягузорони бритониёӣ низ метавонанд истифода баранд. форуми мазкур барои муаррифии имкониятҳои тоҷикистон ба соҳибкорону сармоягузорон муҳимияти зиёд дорад. ҷумҳурии тоҷикистон дорои захираҳои бузурги табиӣ мебошад ва бойгарии асосии он захираҳои обӣ, энергияи сабз, металлҳои қиматбаҳо ва захираи инсонӣ ба ҳисоб меравад. муаррифии чунин зарфиятҳо дар сатҳи ҷаҳонӣ бо роҳандозии чунин тадбирҳо муҳимияти зиёд дорад. дар ошияи форуми саноати маъдани тоҷикистон ва подшоҳии муттаҳида ҳамчунин коршиносони соҳани суханронӣ намуда тадбири имрӯзаро барои роҳандозии муколамаи озод байни намояндагони мақомоти давлатии ду кишвар, сармоягузорон ва роҳбарони ширкатҳо муҳим маънидод карданд. ба ин васила метавон корхонаҳои нави муштаракро дар самти саноати маъдан бунёд намуда истеҳсолотро рушд дод, иброз доштанд иштирокчиён. зикр гардид, ки тоҷикистон дорои захираҳои бои табиӣ буда, ғайр аз маъданҳои кӯҳӣ, дигар зарфиятҳои он низ барои рушди иқтисоди миллӣ дар оянда метавонанд, ки таъсиргузорӣ намоянд ва сарчашмаянд барои амалисозии тарҳҳои муштарак. бахши истихроҷи маъдан барои рушди ҳамкориҳои британияи кабир ва ҷумҳурии тоҷикистон метавонад сарчашмаи муҳим бошад. дар ин самт бо роҳандозии тарҳҳои муштарак мо метавонем, ки ба дастовардҳои зиёд ноил гардем. бо густариши равобити наздиктар бо тоҷикистон тадбирҳоеро сомон хоҳем дод, ки манфиатҳои мутақобилан судмандро фарогир хоҳад буд. ин форум ба мо имкониятҳои тоҷикистонро дар соҳаи истихроҷи маъдан нишон дода, тадбирҳоеро муаррифӣ кард, ки барои рушди бештари соҳа дар ҷумҳурии тоҷикистон сомон дода шудаанд. ҷиҳати густариши бештари соҳа мо метавонем, ки дар якҷоягӣ корбарӣ кунем ва мақсади асосии мо низ феълан ҳамин аст. пас аз суханронии масъулин ва соҳибкорону сармоягузорон, ҳамчунин ба хотири тақвияти бештари ҳамкориҳо ва баррасии ҳамаҷонибаи масъала чанд ҷаласаи планарӣ низ доир гардид. бо истифода аз имконот, соҳибкорону сармоягузорон ва намояндагони ниҳодҳои масъули давлатӣ тавонистанд, ки роҳҳои тақвияти ҳамкориро бештар баррасӣ намуда, нақшаи ҳамкориро низ таррезӣ намоянд. дар натиҷаи мулоқоту музокироти аъзои ҳайати расмӣ ва ширкатҳои хусусӣ, ду санади нави ҳамкорӣ ба имзо расид, ки ин иқдом барои тақвияти ҳамкориҳо дар оянда муҳим арзёбӣ шуд. ин як имконияти хеле хуб аст, ҳам барои сармоягузорону соҳибкорон ва ҳам барои мутахассисони соҳа. тоҷикистон дорои захираи бои канданиҳои фоиданок мебошад ва истифодаи имкониятҳои ин бахш ба рушди иқтисоди миллӣ таъсир хоҳад гузошт. мо дар ин самт ҳамкориро бештар тақвият хоҳем бахшид. ин нахустин форуми саноати маъдани тоҷикистон ва подшоҳии муттаҳида аст, ки баргузор гардид ва ҳадафи асосии имрӯза ин муаррифии имкониятҳои тоҷикистон дар ин бахш ба ҳисоб меравад.
омӯзишҳо нишон дод ки саноати маъдан дар ҷумҳурии тоҷикистон рӯ ба рушд аст ва майдони тадбири мазкур барои роҳандозии ҳамкориҳои нав мусоидати зиёд намуд. дар ҳошияи ҳамоиши номбурда ҷиҳати муаррифии иқтидори истеҳсолӣ ва содиротии ҷумҳурии тоҷикистон намоиши молу маҳсулоти саноати маъдан ва истихроҷ инчунин маҳсулоти гуногуни содиротии ватанӣ низ ташкил карда шуд. дар ҷараёни намоиш ба сармоягузорон ва роҳбарони ширкатҳои хориҷӣ роҷеъ ба фазову имкониятҳои сармоягузорӣ ба соҳаи саноати маъдан маълумоти муфассал ироа шуд. ҳамчунин роҷеъ ба нақши саноат ва афзоиши ҳиссаи он дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба иштирокчиён маълумот доданд. дар маҷмӯи ин иқлимӣ нахустин заминаи муҳимро барои ҳамкориҳои минбаъдаи соҳавӣ миёни ҷумҳурии тоҷикистон ва подшоҳии Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ гузошт.